салом арз мекунем ба шумо дӯстони маҷозии мо. Дар ин барнома раванди бунёди роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муъминободро пешниҳодатон месозем. оғоз мекунем. обуна шавед. лоиҳаи таъмир ва барқарорсозии роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муъминобод ки аҳамияти ҷумҳуриявӣ дорад, аз як марҳила иборат буда барои татбиқи он 250 миллион сомонӣ харҷ мегардад. дарозии роҳи мазкур 35 километрро ташкил дода, то имрӯз 70% корҳои бунёду навсозӣ дар ин масир иҷро гардиданд. роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муъминобод дар солҳои 1965 то 73 сохта шуда буд, ки солҳои тӯлонӣ ба мардум хизмат кард ва ниҳоят таъмирталаб гашта буд. ин таҷдиду навсозие ки айни ҳол гашта истодааст, бисёр ба маврид аст, чунки то давраи таъмир ба самти Кӯлоб Муъминобод рафтанда ҳар як ронанда то 1 соат аз самти Муъминобод то шаҳри Кӯлоб мерасид. айни ҳол бошад баъди ин таъмир дар давоми 20 дақиқа то ним соат, ки аллакай маълум аст ки як баробар вақт сарфа мешавад. як тарафи мисол манфиати бар аҳолӣ расиданаш аст. дуюм ҳамин ки ҳамлу нақли бор низ дар ин самт беҳтар мегардад. роҳи мазкур 35 километр роҳро ташкил менамояд. аз ин 23 километр роҳ аз навсозӣ шуда, ки асосан дар километри 4-5, дар километри 13 то 15, дар километри 16 то 18, дар километри 25 то 29 пурра аз навсозӣ карда шуд. дар доираи татбиқи лоиҳаи таъмир ва барқарорсозии роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муъминобод, таъмиру навсозии 6 пул, танда баровардани қабатҳои корношоями роҳ, таҷдиди таҳкурсии роҳ, 2 қабат асфалтпӯшнамоӣ, сохтмони деворҳои муҳофизатӣ, навсозии обравҳо, бунёди роҳҳои пиёдагард, равшаннамоии минтақаҳои аҳолинишин, васди канорасангҳои муҳофизативу огоҳкунанда, аломатҳои роҳ, таъмири истгоҳҳо дар назар дошта шудааст. роҳи мазкур аз ҳудуди ҷамоати деҳоти зиракии шаҳри Кӯлоб, аз деҳоти Шамсиддин Шоҳин, Боғгаӣ, Деҳи Баланд ва шаҳраки Муъминободи ноҳияи Муъминобод мегузарад, ки мувофиқи нақшаи пешбинӣ гардида, паҳноии он дар ҳудуди ин минтақаҳо аз 8.4 метр то 9.3 метрро дар бар мегирад. имрӯз корҳои сохтмонӣ дар ҳудуди ин деҳаҳо бо маром идома дорад. бунёди пиёдароҳҳо ки дар минтақаҳои аҳолинишин ба нақша гирифта шудааст, аллакай дар 6 минтақаш корҳои бетонӣ ба анҷом расида шудааст. ҳоло ба хотири мунфарш кардани пиёдароҳҳо омодагӣ дида истодем. баъди пурра ба анҷом расонида шудани мунфарши роҳ дар 35 километр, омодагӣ علامت‌های راه و خط‌های افقی به نقشه گرفته شده است.
фармоишгари лоиҳаи мазкур дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон буда шумораи мутахассисон ва дигар сохтмончиён дар таҷдиду навсозии ин масир ба 186 нафар мерасад ки аксариятро сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. Таҷдид ва навсозии ин роҳ шароитеро фароҳам овард ки шаҳрвандони маҳаллӣ дар баробари соҳиби ҷойи кори мувофиқ ва маоши баланд гардидан, инчунин дар обод гардидани ватани азизамон саҳми арзандаи худро мегузоранд. ман ҳурбатов Насимҷон Абуталиевич ҳамин раи ноҳияи Муминобод дар кор кардастем, маоши хуб гирифтастем, ватани худро обод кардастем. машваратчии лоиҳаи таъмир ва барқарорсозии роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муминобод низ дар якҷоягӣ бо фармоишгаро пудратчӣ барои бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расидани корҳои таҷдид ва навсозии роҳи мазкур тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. пули аз ҳама калонтарин дар ин масир ки дар ҷамоати деҳоти боғгаӣ бо дарозии 30 метр бунёд гардида истодааст, аллакай 70% он ба этмом расида. айни замон корҳои васу насби қубурҳои обпарто ва соҳилмустаҳкамкунӣ ҷараён дорад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани роҳу пулҳои ин минтақа ҳолати роҳ боз ҳам беҳтару хубтар гардида рафтуомади тамоми воситаҳои нақлиёт дар 4 фасли сол таъмин мекардад. طبق لایحه مذکور ما در راه تعمیر و برقرارسازی 35 کیلومتر 3 کوپرکی از نوسازی به نقشه داریم که در دهه شرشر با درازی 24 متر و در دهه باغگئی با درازی 30 متر و در دهه خانه تراش با درازی 12 متر عین زمان قبط‌های بالایی بتون‌ریزی شده آماده اسفالت خوابانی قرار دارد. پل‌هایی که تعمیر می‌شوند در دهه زیرکی، در دهه جماعت باغگئی و در درآمدگاه ناحیه مومن‌آباد عین زمان آمادگی با اسفالت خوابانی تیاری دیده شده. طبق لایحه مذکور در همین کوپرک‌هایی که نامبر کردیم راهروها هم به نظر گرفته شده است. айни замон дар масири Кӯлоб Муминобод корҳои сохтмонӣ дар 7 қитъа бо маром идома дошта, дар километри 25-уми лоиҳаи мазкур корҳои хобонидани қабатҳои иловагии роҳ иҷро карда мешавад. корҳои сохтмонӣ ва масолиҳи истифодашаванда ҳамеша мавриди озмоиш қарор мегирад. کنده برآوردن قبل کارنشاهمی راه در دایره نقشمو در همین 35 کیلومتر راه در کیلومتر 4 و 5 در کیلومتر 12 تا 15 در کیلومتر 17 تا 18 در کیلومتر 25 تا کیلومتر 29 کنده برآوردن کارنشاهمی قبل اسفالت راه عوض کرده شده است. طبق لایحه مذکور کنده برآوردن کارنشاهمی قسمت راه و از نوسازی پرکاری کرده شده عین زمان در کیلومتر 17 در کیلومتر 25 منطقه با تحکرسی راه کارها ادامه دارد. дар доираи лоиҳаи мазкур равшаннамоии роҳ низ дар минтақаҳои аҳолинишин ба нақша гирифта шудааст ва то имрӯз аз ҷониби мутахассисони соҳа қисмати бештари ин кор амалӣ гардида барои пиёдагардон шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад. айни замон равшаннамоӣ дар 6 минтақаи аҳолинишин ба анҷом расонида шудааст.
равшанамоӣ тибқи нақшамуд дар ҳар як деҳаи аҳолинишин ба нақша гирифта шудааст, ки мо аллакай 6 деҳа қариб ба анҷом расида шудааст. омодагӣ бо деҳаҳои дигар идома дорад. айни замон дар деҳаҳои боғгаӣ, деҳаи қипчоқ, деҳаи туто, даромадгоҳи ноҳияи Моминобод васл насби симчӯбҳои барқӣ идома дорад. инчунин дар асоси лоиҳаи мазкур бунёди деворҳои ҳимоявӣ, насби ҷӯйборҳои оҳанобетонӣ, қубурҳои обгузар, кашидани хати барқ ва оби нӯшокӣ дар маҳалҳои аҳолинишин вусъат меёбад. тибқи нақшаи лоиҳамуд дар 35 километр 53 та қубури обпарто буд, ки мо аллакай 29 ададро азнавсозӣ кардем. ҳоло бошад азнавсозии 2 қубури обпарторо ба нақша гирифтем, ки дар мавзеъҳои аҳолинишин ҷойгир шуданд. имрӯзҳо корҳо дар ҳама қидаҳо идома дошта, ҳар як гурӯҳи сохтмончиён дар асоси тавсияи мутахассисони соҳибтахассус ва дар асоси лоиҳаи тавсиягардида бо азму иродаи мустаҳкам пайи татбиқанд. имрӯз дар минтақаҳои осебпазири роҳи мошингарди Кӯлоб Муминобод сохтмони такядеворҳо, васти тахтасангҳо ва банду басти арматура идома дошта, ба сифати корҳо аҳамияти аввалиндараҷа зоҳир карда мешавад. айни замон дар деҳаҳое ки осебпазир будани роҳ дар километри 7, дар километри 8, дар километри 12, дар километри 15 корҳои бетонӣ соилмустаҳкамкунӣ анҷом ёфта шудааст. ҳамзамон сохтмони муҳофизати роҳ дар ин минтақаҳо ба анҷом расидааст. айни замон аз деҳаи сангпари шаҳри Кӯлоб то деҳаи туто 2 қабат асфалтхобонӣ аллакай анҷом ёфта шудааст. ҳоло бошад қабати дуюми асфалтхобонӣ дар деҳаҳои қипчоқ, бӯстон, хонатарош аллакай омодагӣ тайёрии асфалтхобонӣ идома дорад. дар доираи нақшаи пешбинигардидаи лоиҳаи таъмир ва барқарорсозии роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муминобод таҷдиди истгоҳҳо низ ба нақша гирифта шудааст, ки қаблан ҳолати ногувор доштанд. дар асоси лоиҳа корҳои соҳилбандӣ низ вусъати тоза гирифта, аллакай дар ин самт як қисми корҳо ба анҷом расидааст. пеш аз таҷдид ва навсозии роҳи мошингарди Кӯлоб Муминобод бо сабаби боришоту обхезии фасли баҳор баъзе аз қидаҳои роҳи мазкур хароб гардида, ин омил ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъсири манфии худро мерасонид. бо мақсади аз байн бурдани ин мушкилот дар ду канори роҳ ҷӯйборҳои оҳанобетонӣ ҳам бо сатҳу сифати баланд дар назар дошта шудааст. бо анҷоми ин кор метавон хатари мазкурро то андозае бартараф кард. айни замон дар бунёду навсозии роҳ 65 техникаю механизм истифода гардида, корҳо новобаста аз мавсим дар ду баст ба роҳ монда шудааст.
Саидқулу Шавқат ронандаи КамАЗ рӯи клуб Муминобод кор мекунем. Рӯи автомобилгард асфалт гирифтестем. Маошмон соз, ҷои хов, кор ҳамаш соз. Аз соати 7 саҳар то соати 5 бегоҳӣ кор мекунем. Барои обод кардани ватан саҳми худро мегузорем. барои беҳтар шудани роҳ ва нақлиёт ва обод кардани кишвармон саҳм мегузорем. вобаста ба таъмир ва барқарорсозии роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муминобод наздик ба маҳаллаи сохтмон коргоҳи коркарди сангу қум, бетонтайёркунӣ ва истеҳсоли асфалт бунёд карда шудааст. дар пойгоҳи мазкур инчунин истеҳсоли канорасангҳо барои роҳи автомобилгард ва пиёдагард ба роҳ монда шудааст. мақсад аз таҷдиду навсозии роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муминобод албатта мутобиқ сохтани он ба стандарти муосир ва фароҳам овардани шароити мусоиди рафтуомади сокинон, интиқоли бемамонияти молу маҳсулот ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардуми мамлакат мебошад. айни ҳол чӣ қадар техникаву технология рушд кардааст дар ҷаҳон, дар қатори дигар давлатҳо низ ҷумҳурии мову шумо мисол рушд кардааст. ин роҳ низ бо як технологияи нав сохта шуда истодааст, ки ба шароити ҳозиразамон мутобиқ аст. албатта солҳои пеш техникаву технология нисбати солҳои ҳозира камтар қафо монда буд. айни ҳол бисёр беҳтар аст ва роҳ низ ба талаботҳои ҳозира сохта шуда истодааст. дар баробари татбиқи лоиҳаи таъмир ва барқарорсозии роҳи автомобилгарди Кӯлоб Муминобод, ки то даромадгоҳи маркази ноҳияи Муминобод дар назар дошта шудааст, инчунин роҳҳои аҳамияти маҳаллидоштаи деҳаҳои ноҳия низ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. дар доираи нақшаи пешбинигардида ҷиҳати сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар 4 моҳи соли 2021 қисмати асосии роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда шудааст. استقلال دولتی شرایط فراهم آورد برای تمام مردم جمهوری در این قطار با مردم ناحیه مومن‌آباد که سطح و صفت زندگی مردم در قطار ساختمان راههای اتومبیلگرد نیز بهتر گردید و چخیلی که شما شاهد حال هستید شاهراه ناحیه طبق سفارش جناب عالی عین حال نوسازی گشته ایستاده است. در این قطار از طرف صاحبکاران و از طرف مؤسسه راههای اتومبیلگرد اهمیتشان محلی نیز نوسازی گشته ایستادند که همه این با شرافت همین 30 سالگی بهبودی‌ها روی کار آمدند مردم ایامیان استفاده برد. در اساس نقشه و چاره‌بینی‌ها اویدی سزاوار پیشواز گرفتن جشن 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان در دوام 3 سال اخیر 167 کیلومتر راه به نقشه گرفته شدند و از این زیاده از 43 کیلومترش که خیلی قید کردیم نوسازی گردید موردی بهره‌برداری قرار دارند و عین حال کارها پر شدت باز در این سمت براه مانده شدند و چقدر قوه نیرویی که داریم ما روانه میکنیم که نقشه‌ای که در 30 سالگی استقلالیت به نقشه گرفته شده است همون رو مورد اجرایش قرار دهیم و اجرایش رو تامین نماییم. соли равон дар доираи нақшаи пешбинигардида аз тарафи соҳибкорон ва аҳолӣ 9 километр роҳҳои автомобилгарди деҳаҳои ҷамоати боғаӣ бо харҷи зиёда аз 30 000 сомонӣ сангфарш ва асфалтпӯш карда шудааст. роҳи автомобилгарди мавзеи Чилдухтарон баранда ба самти ноҳияи Ховалин ки ду ноҳияро бевосита мепайвандад 12 километр роҳ аз тарафи соҳибкор бо маблағи 9 миллиони 600 ҳазор сомонӣ
сохта мавриди истифода қарор дода шуд. роҳи автомобилгарди муъминобод кулчашма ғеш 7 километраш бо маблағи 3 миллиону 200 ҳазор сомонӣ аз тарафи соҳибкорон мунфарш ва мавриди истифода қарор дода шуд. роҳи автомобилгарди муъминобод Тутқавл Хоҷаинур 7 километраш инчунин аз тарафи соҳибкорон мунфарш гардид ва мавриди истифода қарор гирифт. роҳҳои автомобилгарди дохили ноҳия низ зиёда аз 5 километр дар 3 соли охир навсозӣ гардиданд ки дар маҷмӯъ дар давоми 3 сол зиёда аз 43 километр роҳҳо навсозӣ гардида мавриди истифода қарор дода шуданд. айни замон ки мо дар кӯчаи Али Раҳимов қарор дорем, корҳои барқарорсозӣ ё ки таъмири таҳкурсии роҳ идома доранд. инчунин дар канорҳои роҳҳо новаҳои оҳанобетонӣ дар нуқтаҳои лозима дастрас карда шуда насб гардида истоданд. мақсад дорем ки ин роҳро низ ба тартиб дароварда мавриди истифода қарор диҳем. баҳри сарсабз гардонидани шафати роҳҳои автомобилгард дар роҳи автомобилгарди самти муъминобод Тутқавл Хоҷаинур зиёда аз 250 бех ниҳолҳои мевадиҳанда ороишӣ ва сояафкан шинонида шуданд ки айни ҳол дар ҳолати нашъунамо қарор доранд. дар ин қатор 55 адад аломатҳои бехатари роҳ тайёр карда шуда дар нуқтаҳои лозима насб гардидаанд. боқӣ тансиҳату хонобод бошед.